Неста ки ҳамёро бибарӣ, ба худо дарс да дер шид, ҳам дер шид, ба худо як гудак неста ки ҳамёро бибарӣ, ба худо. Мугамбоҷон, чӣ хеле сози тинҷи? Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Сози? Сози яка коро хуб аст, зиндагӣ хубам. Ҳама тинҷи? Раҳмат. Бахшиш ки Мугамбоҷон ҳамёро то хонаам донжуаншон намебарӣ, ман дарс рафтесам, ака дер мондесам, илтимос Мугамбоҷон ака. Дар хоки кор дорам. Дар хоки под садқа ака Мугамбоҷон бахшиш ака. Майли. Донжуан. Аҳа, дӯстан, чо кардӣ? Салом алейкум. Салом алейкум. Хоб, хоб, хоб. Майли, хоб. Майли, худо нигаҳбон. Раҳмат, а? Майли. Биё бишинаме. Майли, хоб, майли. Ту медонӣ ки ман тара барои чӣ овардам? Барои чӣ овардем? Наму духтарака дидӣ? Ҳа? Дидам. Ҳамшудаги амо? Ту гӯш кун мара, ту мана дӯсти бародари як, хеле додари як хизмати бародарона мекунӣ. Майла, ма дар хизмат. Рости гап, мара зан додеся. Ман дигар рум намешава ки бирам бугум ки мана зан додеся, мумкин гиря кара виҷдони ман навардода. Леки ту бира қатиам салом кун, бугу ки Мугамбо ту манзарати бисёр хост, гуфт ки мара зан додешам, ман дигар қатъиян вохӯрда наметавонам. Илтимос, таю кора метавонӣ карда? О, чӣ, ман дар хизмат. Гӯш кун, ҳейнам духтара дидӣ? Майли, майли. Фаҳмидӣ ту мара? Фаҳмидам. Чӣ хеле гап зада, буро гап зада метавонӣ? Чизе гуфт нагуфт, ба биёмадам. Майли, майли. Барам. Гӯш, хусу гап зада метавонӣ? О, о, тамом, тамом. Ман нарафтам. Салом алейкум, хушро кун. Ассалому алайкум, Янгаҷон. Ассалом, нашинохтум шуморо. Янгаҷон, ман акай Мугамбо рӯй кард. Хоб, хоб. Акай Мугамбо гуфт ки бира тел ма бахшиш бипурсам духтара ки мара зан додесян, дилеш нашид ки ба тара ин гапа бигадата. Акай Мугамбо та зан додесян? Ҳо. О, бира Мугамбора бугӯ ки зиқ нашав, бо ман яктаи дигар запас дорам. Яминат гӯш кун мара. Бепул, бепул, бепул филм дидӣ? Нақша чӣ хел чизи хубай. Ҳо, рост неки. Вардошти банка. Мугамбо. Ҳа. Чанд сум боша? Ту медонӣ ҷи асм дисм неста. А гуфти чанд сум боша иҷада? Ту не девона дига. Ҳамаи пулай. Э, мардакҷон. Ҳамаи ҳами пулай. Ҳамаи ҳами пулай. Э, биё ҳисобиш кунем, мардакҷон. Ту девонаи чӣ ту? Э, мардак, хай биё қати фарзандо сарҷамона я ҳисобиш кунем, чанд сомона? Куҷоира ҳисоб мекунӣ, девона? Саҳар барвақт бихе. Чӣ ба? Телевизорро бимӯ. Соати шашда дар ахбор худаш мега ки ай банк чанд сум гум шудагия.